ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш тj. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки пешкаши мо карданд ки мо баҳри шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем. дӯстон, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора. мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки дар номераи имо ватсап роя кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем. то охираш тамошо кунед ва видеонавори моро дар имо ватсаптон подлиса кунед. марҳамат, рафте. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар тарафҳои пивозавод гуфтагӣ аст, тарафҳои калсавой, наздикии бозори Меҳргон. обшим 2,8 сотиқ замин аст ки қариб 3 сотиқ замин дудар хона кардагӣ тайёр ки якта ошхона, баня, кухни ва калидор дорад. гирди хона маҳкам, обсӯ дар дорони хона ҳастад. дарони хонаҳо хайр ремонти сирени доранд. барои зиндагӣ мега 100% мешавад. обсӯяти шаҳрӣ ҳастад. гирди хона полни худ маҳкам, қариб 3 сотиқ замин ба дрон. срочно мегад фурӯхта мешавад бо нархи 190,000 сомонӣ бародрон. бо арзонтарам мешавад мегад срочно мегад пул дар кора. рақамҳои мегафони Тоҷикистон аст ва рақамҳои Россияшон дар рақамҳои Россияшон WhatsApp пайваст доранд. шаҳри Душанбе, пивозавод, тарафҳои калсавой, наздикии бозори Меҳргон. хонаи арзон аст ки бо амирам муомила карда метавонанд. дар рақамҳошон зангзанед, дигар маълумотои пурраша гирен. агар шумо дар охали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника барои фурӯхтан дошта бошед, инам хел сурат, маълумот, адрес ҳамаша нависа рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта, рекламада албатта мегузорем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст. бадрон қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар қишлоқи Булбулчашма гуфтагӣ аст соҳибшон. обшим 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардагӣ тайёр ки якта калидор, баня, кухни дарун шуда. даруни хонаҳо мега евромонтаж кардаги, шкатур ҳамаш кардаги аст. фақат амин рангу бор косметически кор мондагӣ. гирди хона мегад полни худ бо семинблокати маҳкам аст. обсӯят пастяни дорад. ҳуҷҷатҳои хона ҳам 100%. тирезаҳои пластикӣ ва дарои нав часпондагӣ аст. хона бо проектҳои европейски проектҳои нав кардагӣ аст. хонаҳои навсохта даруншон евромонтаж, яъне ки шкатур ҳамаш кардагӣ, мисол монтаж ҳамаш 100%. фақат ҳамин косметически рангу бор мондагӣ аст. инаша ба дили худатон карда мегирем. нархи хона мега 200,000 сомонӣ аст. бо арзонтарам мешавад. ё ки ягон квартира аз шаҳри Ҳисор, як аз шаҳри Душанбе боша мега алиш мекунем. як хонага, ду хонага чӣ хел пешниҳод кунем ба квартира аз шаҳри Ҳисор ва аз шаҳри Душанбе алиш мекунем мегад. кадоме ки сумкати мегирам мега бо арзонтарам мешавад. рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россия, и рақамҳои Россияда имо WhatsApp пайваст доранд. муомила карда арзон метавонед. ҷои бениҳоят хуб дар мега хонашон. ҳамин кухни бани ҳамаш дуруни хона даврӯзаи нав ҳамаш 100% хона омода. марҳамат дӯстони азиз, ин рақамҳошон аст. бо дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, дар ҷамоати Қазриқалъа гуфтагӣ аст соҳибшон. ноҳияи Хӯросон, ҷамоати Қазриқалъа. обшим 10 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр бадоназ ки якта калидор, ошхона, баня ва бари хона, ҷои газхона, аловхона уже бо семинблокам уже бардошта карда ва яшам уже қариб ки омода. ин хонаҳо мега даруншон ремонт кардагӣ аст, яъне ки болошон пӯшонда мега фақат амин як қабат пӯшондагӣ аст. фақат амо криша мезанед тамоне ки дар инҷа уже одамо зиндагӣ доранд. дарахтони мевадиҳанда ва боз аст. як камаз дига санги калон, қум, ҳамин хел чизо дорад. ду дар хона дӯстони азиз ки 3 дар хонаи обшим, 2 дар хона шуд барои зиндагӣ кардан тайёр. барашда ошхона, баня, дегдонхона, газхона, хеле ҳезумхона кардагӣ. фақат ба соҳимро бардоштага бадони азиз. нархи хона мегад арзона ка мегад 90,000 сомонӣ бо арзон мешавад. ҷои анҷомхона ҳамин хел чиҳош аст. хонаҳо даруншон мегад 3x1, 3x2 ҳамин хел даруншон аст. дар дуруни хонада уже одамо зиндагӣ доранд. ин рақамҳошон аст. рақамҳои Россия ҳардаш кор мекунад. рақамҳои якумашда имо WhatsApp аст ва дуюмгинашда рақами холӣ кор мекунад. ҳарду рақамҳошон ҳаст. якумгинашда имо WhatsApp, дуюмгинашда занг мезанед. арзон карда метавонед мега аз 90,000 сомон. марҳамат, срочно занг занед.
квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ автоцентр кӯчаи Крупский. Обшим духонага квартира аст ки дар дуюм мошина қарор дорад. 49 квадрати метр обсвед аст, ошхона баня кухнӣ дорад. хона мега техпаспорт дорад ва шартномаи хариду фурӯшам ҳаст мега, ҷои нағз мега, лаби роҳ мега, ҳамаи чизҳои лозимӣ наздикӣ шуда ҳастай. ремонти замонавӣ кардагӣ аст, медонед зиндагӣ мекунед. дуюм ошина ҳуҷҷатош 100%. об свет ва термис дорад. нархи хона мега 270 000 сомонӣ аст бародарон, бо арзон ҳам мешавад. одамони харидор бошанд мега, бо ягон сом муомила карда метавонем. 270 000 сомонӣ. рақамо мегафоншон аст кадоми шумо мехаред дар шаҳри Душанбе автоцентр кӯчаи Крупский райони Фирдавсӣ дохил мешавад. рақамошон мегафон аст, марҳамат занг занед. агар шумо дар маҳалли квартираҳои фурӯшии хона, замин ягон чи барои фурӯхтан бошад, инам хеле сурат маълумот чорага фурӯшда мегузорем. панҷум квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода Рега дар дуюм микрорайони шаҳри Регаи Турсунзода гуфтагааст соҳибшон. рӯпарӯи нотариуси шаҳри Турсунзода дуюм микрорайон. сехонага квартира бародарон дар чорум ошина қарор дорад. 100 квадрати метр ки обсвет ҳаст, ошхона баня кухнӣ дорад. рӯпарӯи мегад ресторани суруш ва садик мактаб мағоза мега, ҳамаш дар наздики дом. бениҳоят ҷои хуб дар мега соҳибшон фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ, бо арзон мешавад. рӯпарӯи нотариуси ами шаҳр мега соҳибшон 250 000 сомонӣ. сехонага квартира 100 квадрати метр. арзонтар карда метавонед мега, одамоне ки харидори аниқ бошанд мегад, хона ҳамаи шартош моҳия аст. ина рақамҳои мегафоншон настига аст. одамоне ки меган намехаранд, ради интерес мега нороҳат накунанд, чунки инҳо ҳам одами коргар ҳастанд мегад, вақтимона наравад. кадомтон мехаред марҳамат тамос гиред, фақат лайкора гузоред ва силкаи навори мо дар WhatsApp имотон подписа кунем. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст бародарон, қарор дорад дар ноҳияи Фарход дар кӯчаи Умари Хаём гуфтагӣ аст. районда мега хело наздик мега, ай светофор мега то хонара ба мошин мега 5 минут роҳ. пиёда мега як 15-20 минут роҳ мега, то ҳамин светофор мега районда хело наздик. обшим 4 сотик замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, якта калидор, ошхона, баня, дегдонхона, оғил, ҳезмхона дорад. ҳатто мега ҷои мисол гов мол карданӣ мега ҳаст ва пресси каҳурш қам хеле пресскунака мега дорад, қатиш метр мега. дарахтони навниҳол ҳам хеле ҳар як кадомшон алделни ҳастай. хонаҳо мега ремонт кардагӣ аст ва веран кондитсионер ҳамин хеле чизо дорад. бениҳоят ҷои хуба мега барои зиндагӣ, ҳамсоя мега одамони хуб. чойлоби ангур ҳамаш 100% гуло дар тирезаҳои нав ва даруни хонаҳо мега ремонт кардагӣ. нархи хона мега обшим 310 000 сомонӣ аст бародарон, бо арзонтар ҳам мешавад мегад. омада бинед мега маъқул дошти бо арзон мекунем. оғилои калон барои ҷои гов мол ниё кардан. обши 310 000 сомонӣ марҳамат кадом мехарен, тамос гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон, инашам аз шаҳри Душанбе аст ки дар райони Фирдавсӣ поёни корбон гуфтагӣ аст соҳибшон. якхонага квартира аст ки дар шашум ошина қарор дорад. 32 квадрати метр обсвет аст, ошхона, баняи кухнӣ, термис дорад. ремонти замонавӣ кардагӣ аст, доми новостройка ки уже омодаи одамо зиндагӣ доранд. якхонага шашум ошина 32 квадрати метр бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ, ҳамаш 100% мега ремонтош кардагӣ медорем, фақат зиндагӣ мекунем. сарошро мегад мефурӯшем бо нархи 215 000 сомонӣ бародарон, бо арзонтар ҳам мешавад. одамони харидор бошанд мега, дар инами рақамо тамос гирам, бо ягон сум муомила мекунам. поёни корбон дай марҳамат дигар маълумотша гирен. дӯстони азиз, агар шумо ягон хонахар, квартирахар, заминхар бошед, дар комментария нависед ки аз кадом территория ба шумо дар кор ҳастед, мо албатта ҷудо карда пешкаштон мекунем агар ки ёфтем. лайкора гузоред, дареқ надоред ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чиз доред подписа кунед. агар шумо дар ягон реклама бошад мехоҳед хонаҳо дошта бошед, метавонед ки роӣ кунед, сурат маълумотша фурӯшта албатта мегузорем. ҳаштум хонаи фурӯшии назди ҳавлигии навбатӣ аст бародарон, қарор дорад дар шаҳри Бохта дар ноҳияи Кушониён гуфтагӣ аст, участкаи Ленин кожа завод. ноҳияи Кушониён, участкаи Ленин кожа завод. обшим 4 сотик замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, якта калидор, ҳоҷатхона, ҳаммом ва кухниям дорад. ҷои падвалам мега дора мега барои ягон банка мондан, ремонтам кардагӣ мега, гирди хона маҳкам, обсвет дорад.
ҳамаи шароитош мегӯяд муайяс дар омада зиндагӣ мекунем. бо нархи 145,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. боз мегӯяд арзон мекунем. ҳамин як дона сурат дошта ҳамин суратша пешниҳод карданд. агар ягон маълумотош камбудӣ бошад нафаҳмида бошед ина рақамҳои телефони мегафоншон нависта аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотша мегирем. хона тайёр ва омода. обшим 145,000 сомонӣ 4 соати замин 3 дар хона. срочно мегӯяд сум дар кунай. марҳамат тамос гиред. квартираи фурӯшӣ аз Сайбадро инашам аз шаҳри Душанбе аст ки дар территорияи 102 микрорайон гуфтагаста соҳиб шуд. шаҳри Душанбе территорияи 102 микрорайон. якхонага квартира аст ки дар дуюм ошина қарор дорад. 30 квадрати метр. домои советский намихалия мегӯяд наздикӣ шуда, яъне пеши домда. садик, мактаб, мағоза, остановка, ҳамихел чанд навъи транспортҳо ҳастанд мегӯяд рӯпарӯи ресторани Шаҳриёр. бениҳоят ҷои хуб да мегӯяд хайхтон агар ки маъқул карда бошанд рақамошо наистагӣ. хона дружа термиз ванна ҳамихел кухня мешавад хай ремонтош средняя. мефурӯшад мегӯяд бо нархи 250,000 сомонӣ бардори азиз бо арзонтарам мешавад. омада бинед маъқултон шуд мегӯяд савдо мекунем. як хонага дуюм ошина 30 квадрати метр бо нархи 250,000 сомонӣ. бо ира арзона мекунем мегӯяд соҳибшо хай мо бисёри бад гап намезанем. рақамошо нависагаста дигар маълумоти пураша мегирем. рӯпарӯи дом ҳама чи ҳастай. ресторан, ҷои варзишгоҳ, мактаб, садик ҳастай. марҳамат занг занед. квартираи фурӯшии навбатӣ аз Сайбадро инашам аз шаҳри Душанбе аст ки территорияи Вайни Гарадог гуфтагаста соҳиб шуд. шаҳри Душанбе тарафи Вайни Гарадог. якхонага квартира аст ки дар 4 ошина қарор дорад. не ки квадратча нагуфтиянд чанд қай барои ки ҳисоб карда натонистияд инаша аниқ карда мегирем. открити лестница мегӯяд якхонага 4 ошина квадратча нагуфтияд номаълум. срочно мегӯяд мефурӯшад бо нархи 175,000 сомонӣ бардорам бо арзонам мешавад. хай ремонти хона средняя. ошхона баня кухни термис дорад. ин ҳамихел дар сурат чи хеле десен. хона хай барои зиндагӣ бошад нархшам нархи бениҳоят арзон аст ки аз тарафҳои Вайни Гарадог ҳамхели квартира суроғ карда буданд. ина рақамҳои телефоншон билайн аст. аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотҳои пурраша метавонед занг зада гирем. лайкотон нагузоред ва силкаи навори мо дар WhatsApp имо чиз дорен ҳамин силкаша паҳн ва падлисаш кунед. квартираи фурӯшӣ аз Сайбадрон боз аст аз тарафҳои шаҳри Турсунзода аст ки яъне Регар тарафҳои 1 микрорайон гуфтагаста дӯстони азиз ки бештар маълумотҳои пурраша аниқ карда мегирем. духонага квартира аст ки дар 4 ошина қарор дорад. 76 квадрати метр, яъне ки даруни квартира хело кушод аст ки дар сехонага карда мешавад. бо об свет таъмин аст. ошхона баня кухни дорад. ремонти хона нав кардагааст. ҳамаш мегӯяд оригинал дарои нав ҳамихел часпондага аст. рӯпарӯи дом мегӯяд мактаб, садик, клиника, стадион, детский площадка ҳамихел чизо аст. бениҳоят мегӯяд ҷои хуба мегӯяд соҳибшон, яъне ки термиксҳои 80 литра мегӯяд часпондага ҳамаш 100%. окна ва чизои ҳам трезош мегӯяд навай. бо нархи 260,000 сомонӣ бардорен азиз бо арзонтарам мешавад. одамоне ки конкретна харидор бошанд мегӯяд соҳибшон. хоб доми 21 дар мегӯяд 1 микрорайон 3 чиз ва 4 этаж дар гуфтагаст соҳибшон. хай хато кардем. хай рақамоша дигар маълумота марҳамат гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон аз шаҳри Хуҷанди Бостонӣ аст ки дар 20 микрорайон гуфтагаст рӯпарӯи масҷиди Нури Ислом. ҳамихел соҳибшон гуфтааст. шаҳри Хуҷанд 20 микрорайон рӯпарӯи масҷиди Нури Ислом. духонага квартира аст ки дар 3 ошина қарор дорад. 46 квадрати метр. бо об свет таъмин аст. ошхона баня кухни дорад. термиз ҳамаи шароитош муҳайя. обшум дар дуни хона ҳама шароитош муҳайя ки бо баъзе чош савдо мешавад. хайнаша бо худатон аниқ карда мегиред. бениҳоят мегӯяд райони хуб аст. мегӯяд ҷои хуб дар квартира хай бо аниқ карда мегирен. духонага 3 ошина 46 квадрати метр, не ки дом 4 ошина дар 3-маш қарор дорад. бо нархи 255,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бо арзонтар карда метавонед мегӯяд соҳибшон. ина рақамҳо телефоншон нависагаст. кадоми шумо харидор бошед марҳамат занг занед. шумо дам агар ҳамхали квартираҳои фурӯшӣ, хона, замин, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, мошин фарқ надорад, сурат, маълумот, адрес ҳамаша нависта рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. хоб ин бо 12 хонаи фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо. то видеои боздид.